ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Шаби гузашта чемпиони вазни сабуки UFC Илия Топурия интервюи калон дод ки дар он оиди муҳориба зидди Ҷейсон Гейҷи, оиди муҳориба зидди Арман Царукян ва оиди муҳориба зидди Ислам Махачев гап зад. Ва дар ин навор мо ҷойҳои асосии ин интервюро пешкаши шумо мекунем. Барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. Ҳама намуд дорӯҳои гиёҳӣ бо сифати баланд, нархҳои дастрас ва дастафка ба ҳама шаҳрҳо аз ширкати Шифофармо, дорӯҳои гиёҳӣ барои хароб ва фарбеҳшавӣ, барои қавӣ кардани саломатӣ, витаминҳо ва шампунҳои гиёҳӣ, ҳамчунин ҳиҷомаи бепул барои муштариён ва боз асали бениҳоят фоидаовар паҳлавон ки гардиши хун ва тестостерони шуморо хуб мекунад, хунукзадагиҳои баданро бартараф мекунад. Барои маълумоти бештар ё ин ки заказ кардани дорӯҳои ширкати Шифофармо ба номерҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед. Ширкати Шифофармо дар хизмати шумо. Биёд оғоз мекунем аз суханҳои Илия Топурия оиди муҳориба зидди Ҷейсон Гейҷи. Ман ба худ сахт боварӣ дорам ва медонам ки зидди Гейҷи ғолиб мешавам ва ин на танҳо ғалаба мешавад, балки ман ғалабаи дурахшон ба даст меорам. Ва ман хеле шодам ки рақиби ман чунин рақиб ба монанди Ҷейсон Гейҷи аст. Ӯ легендаи варзиши мост, ӯ хеле дурахшон аст ва ман бесаброна муҳориба зидди ӯро интизорам ва медонам ки ин муҳориба барои мухлисон хеле шавқовар мешавад ва умедворам ки ин муҳориба ба онҳо писанд меояд. Агар ки Ҷейсон Гейҷи аз ҷанг нагурезад ва бо ман зарбазанӣ кунад, пас ман ӯро дар якум раунд ба нокаут равон мекунам, чунки дар октагон ягон кас бо малакаҳои ман баробар шуда наметавонад. Агар ки ба ман худи пагоҳ занг зананд ва гӯянд ки Ҷейсон Гейҷи осеб гирифт ва ту зидди Арман Царукян меҷангӣ, пас ман бе ягон проблема зидди Арман меҷангам. Барои ман фарқ надорад ки зидди кӣ ҷангидан дар кор. Ростӣ ман хеле ҳайронам ки чӣ қадар Арман беақл аст. Гӯё ки ӯ камақл аст ва ба монанди кӯдакон рафтор мекунад. Аз рӯи инкишоф ӯ дар сатҳи кӯдакон аст, чунки ӯ хеле ва хеле беақл аст. Ҳама чизҳое ки ман оиди ӯ дар интернет мебинам, ин шармандагӣ аст. Ман нағз намебинам вақте ки одамон худашонро сарватманд мегиранд, пулҳои худро нишон медиҳанд. Ва медонед ӯ ҳатто сарватманд нест, ӯ чунин камбағал аст ки пулҳои падарашро сарфа мекунад. Шумо фаҳмидед ки ман чиро дар назар дорам. Ӯ ба монанди кӯдакон аст. Арман дар сатҳи ман нест, лекин агар ки мо ягон вақт вохӯрем, ман дар якум раунд манаҳи ӯро мешиканам. Ӯ зидди ман чӣ кор карда метавонад? Фикр мекунед ки ӯ маро афтонида метавонад? Ягон вақт ӯ ин корро карда наметавонад. Бигзор ки корҳои худро идома диҳад, гӯштин гирад, бо блогерҳо эфир гузаронад ва вақте ки лаҳзаи ба ҷанг баромадан ояд, танҳо ба муҳориба барояд. Боқимонда корҳоро ман худам ҳал мекунам. Ӯ майдачаи тарсончак аст. Оиди муҳориба зидди Ислам, гӯш кунед. Вақте ки маро муҳориба зидди ягон рақиб интизор аст, ман доимо фикр мекунам ки дар вақти муҳориба чӣ кор кардан дар кор, ки тамоми дунё ҳайрон шавад. Ва дар муҳориба зидди Ислам, ман фикр мекунам ки барои ҳамаро ҳайрон кардан, ман бояд ки ӯро бо тариқи усул шикаст диҳам. Аз ҳамин сабаб фикр мекунам ки дар муҳорибаи ман зидди Махачев маҳз ҳамин кор рух медиҳад. Ман ӯро меафтонам ва бо тариқи усул шикаст медиҳам. Медонам ки барои одамон ин суханҳои ман ҳайратовар менамоянд ва онҳо фикр мекунанд ки чӣ гуна ту ӯро афтонида бо тариқи усул шикаст медиҳӣ. Лекин ҳайрон нашавед вақте ки шумо чизро мебинед. Бале, ӯ дар замин хуб аст, ба монанди дигарон, ба монанди Оливейра, Волк, Холлоуэй, лекин ман дар дигар сатҳам, гуфтааст Топурия. ва дӯстон чӣ гуна ки мебинем Топурия на Гейҷи, на Арман ва на Исламро дар сатҳи худ намешумурад ва боварӣ дорад ки онҳоро ба осонӣ шикаст медиҳад. Гейҷиро дар якум раунд бо тариқи нокаут, Царукянро дар якум раунд бо тариқи нокаут, Махачевро бошад бо тариқи сабмишн, то ин ки ҳамаро ба ҳайрат орад. Ногуфта намонад ки муҳорибаи Топурия зидди Гейҷи аллакай рӯзи 14 июн дар Кохи Сафед баргузор мегардад ва муҳорибаи асосии ин турнир хоҳад шуд. Баъди ин муҳориба Топурия ният дорад ки ба вазни ним вазин барояд ва барои сеюм камарбанд ҷангад. Худи шумо дӯстон оиди ин суханҳои Топурия чӣ фикр доред? Метавонед фикрҳои худро нависед. Ҳатман дар канали мо обуна шавед. То боздид, хонободу сарбаланд бошед.